фаҳмиди ӯ чизе ки барои ту проблемаи калонай ба я одами дига орзуай. Мисол гардероб, вешилка, соковыжималка системаи хосарам хеле даём. Инстаграм ва ё хушрӯ медонам масалан. Ман гуфтам шумо девонай, ман $120,000 қарз дорам. Бо $7,000 дига да дарс бихарам гуфтам. Гуфтан акай навид, ама фақат барои чеки калон мегум фоидаи калон. Баъд як кас то хурд гуфт акай навид, ами ту фақат меги ки чеки калон, фоидаи калон. Охам чекои майдара ки мезана ба. Ма вақте ки фаҳмидам ки дарс дуромадам, ма қарздор будам, рафтам уҷа одамо медонед чанд хақа 30-40 миллион рубл қарздор будан. Эҷа ҳама одамо бисёриёшон проблема доранд. И проблема доштан дар зиндагӣ ягон паникаи калон нестаю, чизи нормалния. Ки ози да қарздорай и да кругаш ягона қарздор, да хеш таворош ягона ам хели ба фикри худаш проблемадор хичай. Киам хели Салому алайкум. Акай Навид. Як сол шид ман интернет магазин дорум. Ози лид чи ҳамаша гуфтен, ҳамаша хушрӯ медонам. Масалан як рӯза лиде ки мада меояд, 100 та лид меояд. Не ки чизое ки мефурӯшам арзонай. 200 сум, 250 сум. Як рӯза заказам 10 та ҳастай. Не ки даход 700 сум ҳама хелай. Аввал худам кор мекардам. да як рӯз ки як моҳ да. Як рӯзда 10 та дорум. Не 700 сум да як рӯз. аввал худам кор мекардем, ози дастафши гирифтагиам, не ки даходе ки мегирам уха хуб нестай. Худам ҷавоб метам, ай саҳар то бегоҳ худам гам мезанам, шабдам занг мезанам. Ман мақсад амихе ягон чие карданем ки осон бошад, не ки уха бисёр кор накунам. Ами кадом курстона бигирам, ма чӣ тавсия метем мада? Вақт ман эконом кунам? Вақта? Эконом? Мақсад уқа бисёр кор накунам. Ози кор кардесам, худам да маъқул нест. 24 соат кор мекунам, одам бисёр занг мезанад, возврат дам гам мезананд. Системаи хостоварам хеле. Мисол гардероб, вешилка, соковыжималка, системаи хостоварам хеле даём. Инстаграм ва ё хушрӯ медонам масалан. Як сол шид, WhatsApp, Facebook, Instagram ҳамаш ки таргета хушрӯ сар дода метавонам. А як фурӯш чанд қа фоида мекунӣ ту? 70 сум, 80 сум хеле. Конкурентам ҳамаша медонам. Ту бояд якумаш ки ту бояд вақте ки Инстаграму чизора фаҳмидӣ, не ки мисол команда сохта натонӣ, идора карда натонӣ, ту бояд агар ёд гирифтания набошӣ, ту бояд просто як чизе буфурӯшӣ ки як фурӯш ту 700 сум не 7000 сомон кор кунӣ мисол. 70 сум кор мекунӣ ту? Нигоҳ кунед да? Ту просто агар нишата алиш кунӣ ку як чизе ки ақаллан 70 не 700 сумам кор кунӣ, а як фурӯш. То есть дар зиндагии ту ҳичи алиш намешава, айҷати кор. Ҳамун 100 лид меоя, ҳамун 6-7 кас бо мехара, просто 6-7 зарби, то есть 7 зарби 70 сум 490 сум мешава. Агар ки ту як фоида 700 суми кунӣ, ту 4900 кор мекунӣ. То есть просто ту продукта алиш мекунӣ, тамом. То есть ту просто ози бояд биёв як чизе ки даже 700, а вақте ки ай 700 ам безор шидӣ, ки ирам осонай, як чизе биёв ки 7000 фоида бимона. Ина ози барои чӣ шогирдои мо нигоҳ кунед да? Я мисоли зур меорам. Ҳамин интернет маркетинг ранги як баҳре ҳастае ки, як кӯле ҳастае ки дар дирнаш моҳии 100 грамма ҳастай, 50 грамма ҳастай, 500 грамма ҳастай, 1 кило ҳастай, 10 кило ҳастай, 20 кило ҳастай, 100 кило ҳастай. Фаҳмиде на? Баъд шумо мебиёед, баъд лави аму кулда моҳиқапакҳо истодагиянд. Моҳиқапакҳо истодагиянд. Як моҳиқапак чангаки майдаак дора барои моҳиҳои 100 грамма. Яташ барои моҳиҳои 500 грамма, барои 1 килоа, барои 3 килоа, барои 5 килоа. Шумо гӯшнаед. Иуҷада яктаи дига вае ку реқати сар мешава, найзае ки ту метавонӣ, намедонам, кит биқапӣ ё ки ягон моҳии калон биқапӣ, сом биқапӣ. Як савол, ту кадомиша мегирӣ?
айрӯи логика ту бояд кадомиша бигирӣ. Як ҷиқидани тирқатӣ вақте ки метони 100 килоа моҳӣ биқапӣ, дар корае ки бира я моҳӣ қапагиги чангаки моҳӣ 100 грамма барои қапидан бигирӣ ура. Логично аст ҳами чиз. Барои ҳамин одамое ки аяф лид ҳамаи чи яхелай. Ина мисол нигоҳ кида, апай анура мешина, так я реклама сар мета 70 сум да я фурӯш мекуна $5000 кор мекуна. Ята кита меқапа, ята, а ту барои $5000 кор кардан чанд моҳӣ бояд биқапӣ? 70 суми тақсим ку 55000 сомон тақсими 70 сомон чанта? Ман намегум ки гӯш кунед, ман намегум ки чизи арзон нафурӯшем. Агар ки ту моҳи майда фурӯхтӣ, қапиданӣ шидӣ, ту бояд якумш ки ба чанга кор накунӣ, турқати биқапӣ. Дидаген баҳрда киштӣ меравад, тура инам хе медрора меброра миллионта моҳии майда ёҷа. Аи тур чи ай? Вақте ки ту команда дорӣ, 40 менеҷер шиштаги ай, ҳар як рӯзда 20 фурӯхтаста. Лекин вақте ки команда на тур надорӣ, ту моҳиро бояд худат биқапӣ, моҳиқапака бояд худат бисозӣ, то як моҳиқапаки биги калон боша. Як дарсда я шӯхӣ мекунам озӣ. Я саволи зур додан мода да дарс. Гуфтан акай Навид, ама фақат бораи чеки калон мегум, фоидаи калон. Баъд як кас то хурд гуфт акай Навид, ами ту фақат мегӣ ки чеки калон, фоидаи калон. Охам чекои майдара ки мезана бад. Ман гуфтам ҳамвое ки дарсои моро намехонанд. Гуфтам ай шумо да бисёранд. Ӯе ки 50 сомон фоида мекунад, во бидан ҳастанд мемонанд, ва бисёранд. Да шумо ки раз сум доден бухонен, фурӯшен як хонара мисол гуфтестам да. То есть барои ҳамин хатогии ту да чекай. Яъне 70 сомон қатӣ ёки иҷа вариантае ки ту 20 менеҷер гирӣ, и ҳар ятаи уда план монӣ ки 10таи фурӯша, и болош да ята роб монӣ, руководитель отдела продаж, 20 менеҷер 10таи фурӯша чанд мешава? 200 фурӯш зарби 70 сомон 14000 кор мекунӣ як рӯзда мисол. ҳозир ман якта гирифтагиам интернет магазинда кор мекардагӣ, якта дастафшик дорум худум. Уже ҳамира система кардагим, леки худум И система нест. Илтимос системаро пас назанем. Ман я дастафшик гирифтагим, қати я шогирд, ман уже система дорум. И система нест. И я дастафшикай қати ки Ин инстаграмда мефурӯхтагӣ. Менеҷер. Ту я менеҷер дорӣ, я дастафшик дорӣ. Тамом. Система вообще дига че? Ман барои ҳамин донишама зур кунаму нишаи дига кунам. Ман $120,000 қарздор будам. Як дарс харидаги, то есть вебинар тамошо кардам бесум. Баъд ҷамара занг задан менеҷер, ба курс буд думоҳам, баъд менеҷер занг зад, ба ман гап задам, гуфт ки курс дорем, дар Москва мегузарам, ман дар Варшава зиндагӣ мекардам. Ба гуфтан ки хай мехарӣ, гуфтам ой хе гап задем. Ба гуфт ки 350,000 рубл буд учен. Соли 2016 буд, 17 буд, ба ёдам нест. Не, даже 16 набуд, 15 буд ба фикр. Баъд ман гуфтам ки шумо девонаен чиен? Ман ученда қариб $7,500 мешуда. Ман 7,000 ҳам кам мешуд. Курс 50 чанд буд, чанд. Ман гуфтам шумо девонаен? Ман $120,000 қарз дорам. бо $7,000 дига дарс бихарам гуфтам. Мора як гапи зур гуфт. Гуфт ту метонисти ки 120 не $127,000 қарздор мешидӣ? Мешидам хе гуфт. Хай мешид. Гуфт ту фикр мекунӣ ба дарси мо 127,000 қарздор шида бисёртар имконияти буромадан дори ай қарз, ёки 120,000 қарз но бе дарси мо? Так. Ака 120-127 разницаи калон нест. Лекин действительно ман ҷая ҳафтаи дига хуш кунам, имконияти буромадан а 120 бисёртар мешава. И баъд алҳамдулилло ман харидам, ҳар ҳафта Москва мерафтам. Баъд болом дам хе кор кардан ки ҳаму сабаби калон шид ки ман ҷа буромадам. Ҷа сабаби калон шида буд. Барои ҳамин яхи одамо мегӯям ман $100,000 қарз дорам, ман курс бихарам ё не? Ман мегӯям ӯе ки ту бояд 3,000 дига қарздор мешӣ, вақте ки 100,000 уже қарздор шидӣ, роли калон бозӣ нест. Лекин дар ҳолати имконияти ба дарсу бе дарс хеле фарқияти калоне. Фаҳмидестен? То есть
ту 120, то есть мисол 100,000 қарз дорӣ, 103 қати мо осонтар аст споридан, ё ки 100 бе мо, ба фикри шумо. Дар ин муҳит, не только ман хидмат намегум, то есть муҳит, дарс, партнёр, муҳит. Представьте кунед, ки ози қарздор ай, и дар кругаш ягона қарздор, дар хеш таворош ягона ам хеле ба фикри худаш проблемадор худшай. Киам хеле ай? О, ана нигоҳ кунед, шумо худтона паррандаи белая ворона меган ку, шумо худтона вай ҳис мекунед. А шумо ҷое меғалтен ки одамое ҳастанд, шумо дар бисёр қарзаш. Ё ки одаме ҳастанд ки қарздор буд, биромад мисол. То есть шумо уже мефаҳмед ки об иҷа одамои даркорӣ буданд. То есть ман вақте ки фаҳмидам ки дарс дуромадам, ман қарздор будам, рафтам уҷа одамо медонед чанд хақа 30-40 миллион рубл қарздор буданд. Ама дар байни ҷуром ки ози $10,000 қарздор ай, депрессия ҳастаем хеле. 10, 11, 15 ҳастай. 10,000. Я бор бихезен просто бихезен. То 10,000 ки ози ду пачка я, ки ози худо мега ки қарзи ман ду пачка мешид бе. Ки ҷон мега ки ай ду пачка чанд баробар бисёр ай қарзаш. Ту худо меги ки ду пачка шава, ки мега ози худо агар ду пачка мешид зури бад мешид. То есть фаҳмиди ӯ чизе ки барои ту проблемаи калон ай, ба я одами дига орзу ай. То есть барое ки иҷа шуморо ҳеҷ ка намега, ту девонаи чӣ, ту накӣ кора намешава. Иҷа ҳама мега бикун, баъд мефаҳмӣ меша намеша. Хай шид нашид, ҳеҷ гап не, як гипотеза. Барои ҳамин ман фаҳмиши ки об иҷа акаса ман худам тоқаи хеле проблемне нестам. Иҷа ҳама одамо бисёриҳошон проблема доранд. И проблема доштан дар зиндагӣ ягон паникаи калон нестаю, чизи нормалияй. Амира фаҳмишаш худаш қимат местада. Барои ҳамин ту мисол смотря чӣ хели запрос дорӣ. Айрӯи запрос бошад. Ман просто нишаи ҳалиш кунам тамом. Просто нишара метавонӣ барои нишара стандарт басай. Барои нишара стандарт басай.